Айтим, туи кадарта ки машонам бо мара маст кард ғамию бо кунҷи майхона бу киҷодай алек киҷодай лаликеш киҷодай ки мара фаҳмад мара гӯш кунад ё ки ҳамдарди ма бошанд ё ки ҳамдарди ма бошанд ворам алвидо бигам алвидо рӯзе мебинам туро танҳо дар ин дунё ту куҷо бо ғамҳо меравам аз ту дур ишқи ман алвидо алвидо рӯзе мебинам туро танҳо дар ин дунё ту куҷо бо ғамҳо меравам аз ту дур ишқи ман алвидо ба чизе ки бидагда байд мо чизе сохтемо соло дар якдам кадиша вайрон баъд ҳайрон монда кунҷи хона хоидем нохун гаро ринҷи дастгази пушаймонӣ надора суд ба сар додани дуд ягуаро хирон қирти бирамам эсм гарсад бикунимати сир дуршидани тайбарима мақсади чӣ биди чӣ шуд гунаҳгора байни мо даи худо ҷони ма кур кир ашкотаи ма ба ҷо ки хита да байн мард нишон де гӯё худат хушбахтиву мара фақат азоб де ҷавоб де саволонда ку ба хандаи лабо ки ти сазои хушбахти ғами ранҷ да ма раво алвидо е бахти сухта ишқи хомӯш шоми багира рӯз шуда ба масти рӯз шида шомо биё худат бирав ай ма алвидо нашнавӣ азоби шунидани алвидора ма медонам алвидо алвидо рӯзе мебинам туро танҳо дар ин дунё ту куҷо бо ғамҳо меравам аз ту дур ишқи ман сари хам баста ба банди ғамдаҳани дари барда алвидо мегумда гӯшаш ба ҷо кадаи қадарда бармен коктейл ки ба ях зиёд шава васпалени марги мардонам бите тақдир наистам на калени ки намераса сорум ишқ марда номард мекуна ишқтани бедарди тиф монанда пири дард мекуна алла мекна тана мекна мега нафорат сарте бал ма чихе нагум бирез чихе нагум ки дарте ма ва ту монандем ба ҳам ба беғамӣ ва ғамон ма ва ту монандем ба ҳам ба ханда ва аламон ту дабари уголи дабари ма алкоголи уже фоизиш навад ба хотират ба камоли май мевардорум обод бошай хона вайрон кунима май ғам намемирам ту бо мегардиш синима неки дига чӣ дига шава ҳаёт шид уже талх дига санг меғалта дар тухм ё тухм дар санг алвидо